салом алайкум дӯстон, бардорома тамошобини ҳамашаи канали мо. Дӯстони азиз, ҳамакаса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд намуди мошинҳои нав-навро ба навор гирифтем, ки пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, касоне ки нав ба канал медарон, меҳмон ҳастанд, аз ҳаматон хоҳиш обуна шавед ва подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед, зангонаи каналро пахш кунед, зеро ин ки аз видеоҳои нави мо ҳама рӯза дӯстон бохабар бошед. дӯстони азиз, касоне ки мошин, хона, замин, квартира умуман чӣ маҳсулоте дошта бошед, ҳатман дар номерҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Дар номерҳои ватсаи мо барои реклама сурати маълумоташро равон кунед. Иншоаллоҳ мо дар навори оянда реклама мекунем. дӯстони азиз, дастгирии канали моро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии канали мост. тамошои бо фароғат наворро то охир тамошо кунед, лайк монданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имза якто камази фотороӣ кардагиам, ки соли баромади 2007 солаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳолати балонашам хуб аст дӯстон, састиянаш хуб аст, салонаш тоза қарор дорад. Дар шаҳри Ҳисор наша 155,000 сомонӣ мегӯяд. мотори коробкаи хадош хуб аст дӯстон, мушкилӣ надорад. наша 155 мегӯяд, боз муомилаи хуб дорад. сарош нафурӯхта мешавад бо нархи арзон ва боз муомила дорад. номери ватсапаш дӯстон мондагиам, номерҳош дар рӯи экран, марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мухлисои канали худам, мухлисои насринтеҷа мақсад подписчикои худам, бисёрон ҳастанд ки мақсад ва давоз ба навор бигӣ маз ва давоз ёфтем, ки 8 сад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи восе. наша дӯстон 60,000 сомон мегӯяд, боз муомила дорад. ҳолатш мегӯяд дӯстон хуб аст, мотори коробкаи худош ҳамаш хуб аст, аз ҷо заводид мешавад, ягон мушкилӣ надорад. сарош нафурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ, боз муомила дорад. марҳамат дӯстон, салонша мақсад бинед, дарунша ҳамаш ҳолаташ хуб аст. телефонҳо барои тамос дар экранҳои шумо. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, қати соҳибаш чақчақ кунед, маълумоти пурра ва аниқтарашро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, сеюмин эълони мо Opel Astra G хачибик аст, ки соли баромадаш 1999 солаи. объеми мотораш 1.60 литр, коробкаш механик, 4 та диска балон, калпак нав, судиштариш бензин, газ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. ҳуҷҷат 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. наша дӯстон 44,000 сомонӣ мегӯяд. марҳамат, касоне ки харидорҳои конкретни мошин дар номерҳои рӯи экран буда занг бизанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, чорумин мошини фурӯши мо якто Mercedes объем нерӯӣ кан, соли баромадаш 1997 солаи. объеми мотораш 2, коробкаш механик, судиштариш гази бензин. мошин ҳолаташ хуб аст, краскаталаб нестай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 55,000 сомон мегӯяд, боз муомила дорад. номерҳои ватсапаш, номерҳои простоиш мондагиай. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
дӯстони азиз, равон рӯйкан дар Москва мебошад. Соли баромадаш 2017 солай. Объематаш 1,60 литр, коробкаш механик, судичуриш танҳо бензин, салон чиста тоза. Ҳамаш қоидави 4 та электропакет. Хулоса мошинча мега бениҳоят састаяниш тоза, уқа бисёр гаштагӣ нестай, ҳуҷҷат дорад. Қарор дорад дар шаҳри Москва. Бародаро мақсад ки номерҳои ватсапаш монагай адреси праша дами номерҳоро экранамуда занг мезанед, иншоалло ки ҳамаша маълумоташа праша метавад. Наша дӯстон 700 000 рубл мега, муомилаи хуб дорад. Боз 4 та электропакет, салон тоза, ҳамаш қоидави. Марҳамат, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо, номерҳои ватсапшан 24 соат кор мекунад. Занг мезанед дӯстон, аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. бародари тоҷикмон интернет-магазин дорад ки беҳтарин чизҳо ҳастанд. Болгарка, ананабори ключ, шурупавиёр бародара, ҳама намуди чизҳо ҳастанд, беҳтарин чизҳо бародара ҳастанд. сварочный аппарат ҳам аст. Агар ба шумо чӣ хеле ки мақсад асбоб заркортон бошад, ҳатман дар омада дар ватсапашон нависед. Иншоалло ки пешкаши кофта ёфта пешкаши шумо мегардонад. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бародаро бесплатный ҳаста. Ройгон касоне ки агар аз номи канали мо салом расонанд, бесплатный бародар ҳастанд ва скидкаи хуб мекунад. дӯстони азиз, агар ба шумо ба Тоҷикистон дар кортон бошад, Тоҷикистонам рой мекунад бародаро, ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳош рой мекунад. Занг бизанед бародаро. дӯстони азиз, касоне ки меҳмон ҳастанд, дар омада аз он дар канал подписатсия кунед, лайк монданро фаромӯш накунед ва мошинҳои советския мо ба навор гирифтем, ҳолаташон хубай. Якумин советски мо дӯстон ВАЗ 2101 мебошад ки соли баромадаш 1989 солай. Объематаш 1,5 литр, коробкаш механик, судишфуриш танҳо бензин, мошин ҳолаташ хуб. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 9000 сомонӣ мега. номеро соҳиби дӯстон мондагӣ, марҳамат муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ҳафтумин мошини мо дӯстон ВАЗ 2101 аст ки соли баромадаш 1985 солай. Объематаш 1,1 литр, коробкаш механик, судишфуриш гази бензин. Мошин мега дӯстон ҳолаташ хубай. Қарор дорад дар ноҳияи Ашт. Наша 15000 сомонӣ мега. Боз муомила дорад. Телефонҳо барои тамос 928 61 05 67. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстон, ягон чи барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошед, номерҳои мо дар аввали видео мондагаи. Марҳамат муроҷиат кунед. Иншоалло мо дар номерҳои оянда ҳатман техникаи шуморо ё ин ки мошинҳои шуморо реклама мекунем. Мошин, хона, замин, квартира, чизе ки бошад дӯстон, мо реклама мекунем. Иншоалло дар номерҳои оянда ҳатман дар реклама мемонем. дигари мошини мо ҳастад ки ВАЗ 2101 соли баромадаш 1985 солай. Объематаш 1,1 литр, коробкаш механик, судишфуриш гази бензин. Мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, наша 7000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, номерҳо барои тамос дар экранҳои шумо 926 24 47 16. ба ҳамин рақамҳо занг мезанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ВАЗ 2107 ҳаст ки соли баромадаш 2002 солай. Объематаш 1,5 литр, коробкаш механик, судишфуриш бензин, газ.
ҳолаташ хуб, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Исфара. ва дӯстони азиз, дискоҳои простой ҳолати балонашам хубай. Нарша 15000 сомонӣ мега, салоншам состоянияш хубай дӯстон. Нарша 15000 сомонӣ мега, боз муомилат дорад. Телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. Марҳамат дӯстон, мондагии номерои соҳибаш қатъи соҳибаш чақчақ кунед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, ВАЗ 2104 ҳастае ки соли баромадаш 1992 солаи. Объем мотораш 1.6 литр коробкаш механик. Судишвориш бошад бензин, газ. Мошин дӯстон ҳолаташ хубай мега, ҳуҷҷат дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 15000 сомонӣ мега дӯстон. Дискоҳои простой, ҳолаташ хуб. Номерош мегафон дӯстон. Телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. Марҳамат муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, як тои дигар ВАЗ 2101 ҳастае ки соли баромадаш 2002 солаи. Объем мотораш 1.6 литр коробкаш механик. Судишвориш бошад танҳо бензин. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. хулоса аккумулятор дӯстон надорад. аккумулятор ва техосмотор надорад. хулас кадоме ки мақсад мехарад, ё ин ки барои забча аст, ё ин ки барои ҳайк кардан, ҳамаш мешавад. Нарша 5000 сомонӣ мега. Марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон, ВАЗ 2106 ҳастае ки соли баромадаш 2002 солаи. Объем мотораш 1.6 литр коробкаш механик. Судишвориш бошад бензини, газ. Мошин дӯстон мега ҳуҷҷат дорад. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 16000 сомонӣ мега дӯстон. марҳамат муроҷиат кунед 905 05 303 ба ҳамин рақамҳо занг бидед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро зер кунед ва бахшиш мепурсам дӯстон ки овозҳо камтар гирифтагиянд, камтар мазза неста. иншоалло ки бо ҳаракат мекунем саломатӣ ки хуб шид. бо видеоҳои навбардан, мошинҳои арзон ва видеоҳои беҳтаринро баҳри шумо мегардонем. дастгирия дӯстон фаромӯш накунед, мисли ҳар вақта дар омадан замон лайкҳоро зер кунед. 14-ҳамин мошини фурӯшии мо дӯстон ВАЗ 2106 ҳастае ки соли баромадаш 1989 солаи. объем мотораш 1.6 литр коробкаш механик. судишвориш бошад бензини, газ. мошин дӯстон дискоҳои простой дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд. Нарша 7000 сомонӣ мега. хулоса аз ҷош заводид мешавад дӯстони азиз. аз ҷош заводид мешавад. ҳамаш ҳолаташ хуб. нарша 7000 сомонӣ мега. марҳамат дастарошти мега фурӯхта мешавад бо нархи арзон. номерҳои соҳибаш 926 27 23 90. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг бидед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш пурсон шавед. дӯстон, ВАЗ 2108 ҳастае ки соли баромадаш 1992 солаи. объем мотораш 1.5 литр коробкаш механик. судишвориш бошад бензин, газ. мошин ҳолаташ хубай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. Нарша дӯстон 6000 сомонӣ мега. номерҳои соҳибаш дар экранҳои шумо мондагӣ. занг бидед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстон, ин ҳама заҳматҳо ба хотири шумо ҳастанд, ба хотире ки мақсад бисёриҳо зӯршон намерасад ба мошинҳои қимат. барои ҳамин хотир мошинҳои советскиро ба навор гирифтем, баҳри шумо гардонем ва мисли ҳар вақта дастгирия фаромӯш накунед.
дӯстон ваз 2109 ҳаста ки соли баромадаш 1996 мисолаи объём мотораш 1.7 литр коробкаш механик солишвориш бензин газ ҳуҷҷат дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Рангаш сафед, дискҳои простой аз ҷо заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хулоса старсоб ҳолаташ мега беҳтаринай ба кнопка қатӣ заводид мешавад. нарша 8300 сомонӣ мега. дӯстон боз муомила дорад. марҳамат, телефонҳо барои тамос дар экрани шумо. занг бизанед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, як то мошини маладиёж ёфтем, ҳолаташ беҳтарин, ваз 2109 соли баромадаш 2002 мисолаи объём мотораш 1.6 литр коробкаш механик солишвориш танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулоса тамировка кардагӣ краскаталаб неста. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 18000 сомонӣ мега. дӯстон телефонҳо барои тамос номерҳои соҳибаш мондаги. марҳамат, муроҷиат кунед, маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, раҳмати калом барои дастгирии беҳтаритон аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастам. навори имрӯза дӯстон ба охир расид. худо нигаҳбон. дастгириро фаромӯш накунед. иншоалло бо ҳаракат мекунем. дар наврҳои оянда ҳатман мошинҳои беҳтаринро советскиро боз ба навор мегирем. худо нигаҳбон.